дар давраи олимпии соли гузашта, дар 4 солаи гузашта аз ҳама бештар варзишгар Устопирён Курманшоҳ маблағгузорӣ карда. Зиёда аз 450,000 сомон. Зиёда аз 450,000 сомон маблағҳое ки аз сарчашмаҳои гуногуни буҷети давлатӣ аст. яъне ки дар 4 солаи гузашта мо он қадар маблағгузорие ки ба Курманшоҳ собит карда будем ба нишон назаров надоштем. ва то ба имрӯз вақте ки аз медали олимпӣ бенасиб шуд, ягон қонуни давлат нест ки вайро мо маҳкум кунем. ягон қонуни давлат иҷозат намедиҳад ки мо варзишгаро маҳкум кунем, вайро ҷавобгар кунем. вале аз рӯи меъёрҳои ахлоқ низ мо ӯро маҳкум накардем. ягон маротиба кумитаи соҳавии кумитаи миллии олимпӣ ягон васоити ахбори омада ягон изҳороте надод ки ин қадар маблағҳо сарф шуданд барои медал нашуд.